салому алайкум дӯстони азиз. Бисёр клиентҳо пастилҳои покистонӣ мепурсиданд. Марҳамат борои нав омадагӣ додама 100% пахтаи тоза 250 сомон. Рангошон бо диққат тамошо кунед. Бисёр клиентҳо мепурсанд ки пахтаи тоза нестанд. Не, ин бори покистонӣ полни пахтаи тоза 100%. Додамаш 250 сомон. Бори нави як одамаш 160 сомон. номерои телефоншон аст, номерои ватсапшон аст. Каси заказ кардан марҳамат ина як одамашо тамошо кунем. Адрес бозори Корвон, якум дарвозаи Пажака ки медаред, дасти рост мегардид, чорум қатор 118 дукон. Номерои телефоншон аст, номерои ватсапшон аст. Каси заказ кардане суратҳои тоқа отделнишам даличкато мепартонен. Сарчоқорам дорам, сарчоқои покистонӣ 60 сомон. Ина ёш додама 250 сомон. Сарчоқошам ҳаст. Сарчоқои покистонӣ ба дариҷа наволочкам аст. Наволочка 5 сомон, болишто аст 30 сомон, 35 сомон. Хеле детскио аст 90 сомон, 120 сомон, 90 сомон аст. Простинои простин қати ду наволочка ҳаст 60 сомон. Ҳар хеле дӯстон ина хеле халатҳои покистонӣ аст 90 сомон. Каси заказ кардане бо да ватсапшон аст пурра мефаҳмонатон. Ин хеле покистониҳо аст 120 сомон одамаш аст. Додама 160 сомон. Борои пешина додама 180 сомон, 160 сомон. Ҳар хеле борои устола мондагӣ. Дӯстон лайк, подписатсия фаромӯш накунед. Пешакӣ ҳаматонда раҳмат.